ассалому алайкум дӯстони азиз ва тамошобини сомонаи рахтаҷ. дӯстони азиз, дар имрӯза навори якчанд намуд мошинои нав қабул кардем ки пешкаштон мекунем. аз ҷиҳат мошинои советский Toyota Camry, Opel Hatchback, Sedan, Daewoo Matiz ва Daewoo Tico дӯстони азиз ва дигар намуд мошино ҳастанд ки ҳамашон бо нархҳои арзон ҳастанд ки баҳри шумо омода кардем. барои видеонавори моро то охираш тамошо кунем, ба видеонавори мо лайк гузорен ва дар комментария нависед ки ба шумо чӣ хел мошинҳо дар кораи мо дар видеои оянда ҷудо карда пешкаштон мекунем. шумо дам агар ҳамхари мошинои фурӯшӣ, квартира, замин, мошин, хона, чизе ки барои фурӯхтан, барои реклама кардан дошта бошен, сурат, маълумот ҳамаашон нависаро кунем, мо дар видеои оянда фурӯшта мегузорем. навора сар мекунем, маромад рафтем. Якум мошини фурӯшии имрӯза аст бадрон Mercedes-Benz C-класс бадрон ки сечкаи объёми аст ки тоза элегансии якум сорта. соли пароишуш 1999 аст бадрон ки судиш фурӯш мегӯяд бензини холия, умуман мегӯяд ягон бор газа дагӣ нестай ва часпонданиам нестанд. ҳамагӣ мегӯяд 9 литр мегӯяд расход дорад, бениҳоят экономияи тоқа бензини холӣ кади гаштаги бадрон ки умуман такси гаштагӣ нестай. коробкаш автомат аст, системаи мошин беҳтарин аст, 4 электропакет, кондитсионер, ягон шудаги пусдагӣ и хеле чизо надорад. танировкаш мегӯяд то охири моҳ мегӯяд не ки хайбо хоҳам кадам метия мегӯяд ҳуҷҷатам мегӯяд дора бадрон не ки ҳуҷҷаташ мегӯяд як 3-4 моҳи дигар мондагӣ аст. агар шумо хоҳем бо айса нав када метия мегӯяд соҳибшон мошин такси гаштагӣ нест, магнитофон, дискаҳои нав ва 4 балонаи пачка бадрон ки мошин мегӯяд дасти як одамда гаштагӣ, яъне ки ягон мисол такси пакси хеле гаштагӣ нест, тоқа фақат барои оилавӣ рафта омадагӣ ҳастанд, ягон камбудӣ надорад. опшин бадрон мошин ягон сарапина бе ягон расход ҳама ҷош кор мекунад. кожни салон, магнитофон, задаки пустагӣ надорад бадрон, ҳама ҷош 100% ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин бе ягон камбудӣ. хоб дастрочно мегӯяд мефурӯшед бо нархи 110 000 сомонӣ бадрон бо арзонам мешавад, ё ки ба ягон Toyota Camry Ducati мегӯяд американка SK бошад алиш мекунем мегӯяд соҳибшон. тоқа Toyota Camry Ducati мегӯяд соҳибшон. хай ҳам хеле вариантҳо дошта бошен, вариантҳои худтона пешниҳод кунем. мошин ҳамаш ҳуҷҷат ҳамаш колон мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад. ин рақамҳошон кор мекунад, рақамҳои Тоҷикистон ва Россия. маромад занг занед. де мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Astra F аст ки дар кузови караван светои сурх вишинови соли 46 1995 бензин газ ардаш кор мекунад ки тоқа бензини холиша мегӯяд истифода мебарем, газа истифода бурдагӣ нестем. мотор мегӯяд простой 1.6 литр, коробка механика, ҳолати мошин мегӯяд беҳтарин 100%. мошин мегӯяд люк дорад аст бадрон, як сола ҳуҷҷат кардагӣ, 4 диска, 4 балонаи пачка мегӯяд, салоншам тоза мегӯяд бе ягон камбудӣ. мошина мегӯяд поли худ мегӯяд айнол ремонт кардагӣ мегӯяд, ягон расход умуман мегӯяд ягон чи надорад. моторшам мегӯяд бадрон нав каде мегӯяд ба қариби ман мегӯяд соҳибшон, тоқа бензини холӣ кати мегардад, такси гаштагӣ нестай. ҳама ҷош мегӯяд навай балон пачка хадавои кадагӣ, дастрошна фурӯхта мешавад бо нархи 30 000 сомонӣ. бо арзонтарам мекунем мегӯяд ва савдоам мекунем. ин мошин бадрон дар ноҳияи восида қарор дорад. ина бо задни камера, монитор ҳама чӣ дошта. вариантҳои алишам ҳастанд, мегӯяд Opel мисол Astra-G Caravan, Sedan, Hatchback, фақат Opel Astra-G кати мегӯяд алиш мекунем. кадоми сум кати мегирам мегӯяд бо 30 000 сомонӣ арзона мешавад. ина рақамҳои Тоҷикистон ҳастанд ва рақамҳои Россияшон имо, WhatsApp, пайваст дорад бадрон. маромад дигар маълумотҳои пуррашаги танҳо одамони харидор мегӯяд занг занад. дӯстони азиз, шумо агарам хай реклама бошад ё ки мошина, хона, замин, квартира, маромад сурат маълумот ҷудо кунем, мо дар видеои оянда ҳамин хел фурӯшта мегузорем. мегзарем ба сеюм мошини фурӯшӣ. сеюм мошини фурӯшии навбатӣ аст бадрон Opel Vectra B аст ки Opel Duty соли 46 1997 бензин газ кор мекунад, моторш мегӯяд 1.6 литр, коробка механика, системаи мошин мегӯяд находвай, дастрошна мегӯяд мефурӯшем бо нархҳои арзон бадрон. мошин 4 калпак, 4 балонаи 60%, чихолҳои нав, магнитофон, салоншам тоза, нархи мошин мегӯяд арзанда, тоқа суми холӣ. хоб дастрошна мегӯяд мефурӯшем бо нархи 18 000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо камтар дигар муомила мешавад. ин мошин мегӯяд дар территорияи шаҳри Душанбе пойтахта қарор дорад. як дӯстони аз ин рақамҳошон аст, мегафон кор мекунад ва
18000 сомонӣ. Дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирен. Навшод ҳуҷҷат задагӣ пӯшидагӣ ва хадавои чизо ягон маълумоташа нагуфтиянд, барои пурсида гирен. шумо дам агар нахай рекламаҳо бошад ё ки мошинаи заминаи хонаҳай чизе ки набошад, марамат, сурат, маълумот, адрес, нархнаво ҳамаша дар WhatsApp имо нависа бикунем ё ки видеошам бошад фарқ надорад, роҳи гирем мо рекламада мегузорем. чорум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайёрбаҳодирон ҳастанд. мошинои Daewoo Tico ҳастанд ки экономӣ ва простой. соли борёшаш 1996 бензин газ ҳардаш кор мекард. мотораш 0.8 литри простой, коробкаш механикаи ҳолати мошин мегӯяд нахаду. мошин бадор раднои краскаш ҳам хеле сини света, 4 диска дорад, 4 та блонои 60%, салоншам тоза, электропакет, чихол, магнитофон, ҳамаш ҳолати беҳтарин мегӯяд соҳибшон. қайд танашда кам-кам хеле ҷои сарапина дорад, не ки мисол низамения ва бахайрай. нархи мошин мега 7000 сомонӣ аст. бо одамоне ки наличӣ мегиранд бисёри баъд ягон сум минус мекунад. инаша қатъи одами фурӯшанда худатон маслиҳат мекунед. ва бадрои мошин дар территорияи шаҳри Кӯлоб қарор дорад. рақамошон 918 кор мекунад. 7000 сомонӣ. чӣ хеле ки шумо дар комментария хоҳиш кардем ки нам хеле Daewoo Tico арзон монем, ина баъри шумо арзонаша ёфтем ки 7000 сомонӣ аст, ки бо оинда дига арзон намешавад. барои ҳамин бо занг зада қачон маслиҳат кунед ва мошинчара успед кунед хариданша. лайкотона полни худ занед, навора падлисаш кунед. панҷум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайёрбаҳодирон ҳастанд. мошинои Mercedes-Benz C-класс Сайёрбаҳодирон ки сечкаи сафед, соли борёшаш 1996, сӯзишвориш дизели холӣ, мотораш 2 литре, коробкаш автомата, сайзидани мошин мегӯяд беҳтарин сайзидани. мошин бадрои кондитсионер дорад, автопилот, 4 та электропакет, ҳама ҷош мегӯяд 100%, ҳуҷҷат ва хадавои ҳамаш беҳтарин ҳолат мегӯяд соҳибшон. хоб мошин мегӯяд дастроҳшона фурӯхта мешавад, бо нархи 40000 сомонӣ мегӯяд соҳибшон, бо арзонтара мешавад. электропакет, кондитсионер, автопилот, 4 та диска ва 4 блонои 80% дорад. тоқа суми холӣ мегӯяд, танҳо савдош дар назди капоти мошин. 40000 сомонӣ бадор мошин дар территорияи шаҳри Хуҷанди Бостонӣ қарор дорад. 96 соли тоза аст. ин рақамошон рақамои TCL кор мекунад. марамат. дӯстони азиз, дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. чӣ намуд мошине ки мехарем шумо дар комментария нависед. мо мошинои гуфтагии шуморо аз одамони фурӯшанда ҷудо карда видео карда пешкаштон мекунем. шашум мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайёрбаҳодирон Toyota Camry аст ки соли борёшаш 2007 соле ки сӯзишвориш мегӯяд бензин газ ҳардаш кор мекунад. мотораш мегӯяд 2.4 литре, коробкаш механикаи, сайзидани мошин мегӯяд беҳтарин бадрон. мошин мегӯяд 1 сола тонировка дорад, ҳуҷҷат дорад, 4 диска, 4 балони 80%, кондитсионер, электропакет, монитор, задни камера ва раднои краска мегӯяд сафед. неки пешакӣ мегӯяд ки мошин тоқа алиш намешавад, тоқа суми холӣ мегӯяд. мисол вариантҳои алишӣ мегӯяд пешниҳод накунем. мошина биёбин мегӯяд, мошин тоза мегӯяд, ягон камбудӣ надора мегӯяд. тоқа суми наличӣ мегӯяд соҳибшон, бо нархи 79500 сомонӣ бо арзон мешавад. арзон ва мисол савдош мегӯяд, танҳо дар назди капоти мошин ба телефон мегӯяд савдо накунед. дӯстони азиз, хоҳиш мекунем ки умуман мегӯяд алиш намекунем, мегӯяд соҳибшон, яъне беҳуда мегӯяд нороҳат накунад, чунки одами коргарем. тоқа суми холӣ мошин дар территорияи Душанбе қарор дорад ва 79500 сомонӣ омада аз пеш бинем, мегӯяд арзон мешавад. рақамошон рақамои TCL аст кор мекунад. маромат. дигар маълумотои пурраша аз соҳибашон гирем. хоҳиш дорем лайкотон назанед, фаромӯш накунед ва ссилкаи навори моро дар WhatsApp имо чиз дорен падлиса кунед. мошини фурӯшии навбатӣ аз Сайёрбаҳодирон ВАЗ 2106 аст ки баҳодирон ки мошинаи советский соли борёшаш 1980 бензин газ кор мекард. мотораш простой 1.6 литре, коробкаш механикаи, сайзидани мошин мегӯяд беҳтарин. дӯстони раднои краска мегӯяд хеле оранжевӣ, яъне хеле света мегӯяд соҳибшон, беҳтарин сайзидани мегӯяд соҳибшон, ягон камбудӣ надорад. масла антифриз ҳамаша мегӯяд нав алиш кардем. 4 та балон мегӯяд пачка ва 4 та дискаҳои 14 мегӯяд дорад. дискаҳои 14 мегӯяд нав задаги аст. ҳама ҷош мегӯяд кор мекунад. омада бинед.
خب نرخ ماشین میگه 7500 سومانی گفته هستیم با ارزون آمده شود. میگن این ماشین بعدا در تریتوریای شهر خوجندی بوستونی دا قرار دارد. معامله و سودای خوبش میگه تنها در نزدیک کاپوت ماشین 7500 سومانی. مرحمت دوستان عزیز رقمشون مگافون دیگه معلومات پورش از صاحبشون گیریم. شما در مگر آخر رکلامه ها مثل ماشین ها، خونه ها، زمین ها، چیزی که برای فروختن باشد مرحمت صورت روی کنین، صورت معلومات فروشته میگذاریم. در این موضوع نواد بعد همین ماشین رو پیشکش نکردیم تا ویدیو آینده. خدا نگهدار شما.